Салом алейкум, тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Ноҳид, мисли ҳамеша. Кадоме ки инамиҷара бишноса, аэропорт, яъне ки аэропорти Дамадедои бародарон ва хоҳарони гиромӣ, типа ки мегӯя ҳамиҷа ягон корхона боша, одам кам чи хеле ки омадем нарх навора буфаҳмем, бародарон гиромӣ, нархи билет чанд сумай Тоҷикистон, чанд сумай Узбекистон, чанд сумай ва Қирғизистон чанд сумай, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Боз мероем дарунда, ҳамаша мебинем, ки билетҳо чанд сума, нарх чӣ хеле, рейс кайда чӣ хеле, ҳамаша якта ба якта мебинем, иншоалло. Бо мо бошед, ҳама каса мерем дурунда, нарха мебинем, билетан шояд харем ва мепарем. Ки ҷои арзон боша, ҳамуҷа мехарем. Масалан, Тоҷикистон арзон боша, Тоҷикистон мехарем, агар Қирғизистон арзон боша, Қирғизистон ё ин ки Узбекистон. Рафтем, погнали. Хоб, ина, бародарони гиромӣ, мо даромадем, билетҳоро пурсидем. Билет Душанбе будааст, имрӯз паго буда, чанд билет 30 800 сомонӣ, 30 800 сомонӣ. Ина дар ани каса, ина касае ки инаи духтарак ки мебинем, инаи духтарак мефурӯхтай, ош арзон буда, тоҷикоам бисёр гирифтаи сабдастанд. Имрӯз паго билет 14 000 чанд, 14 300 чанд гуфт, ҳам хеле гуфт ба фикрам. Иншоалло, оз мерем аямо город Ош, мехарем билета. Панош ба худо, мерем, чем 30 000 доданда як баробар бо арзон мода меғалтаку. Бо Исуса рафтанша, диданша, Исуса медицинаша навувай, духтур барои коронавирус гузаштанша, ҳамаша барои шумо иншоалло ки нарх навоша мегем, дар болои видео экранда менависем. Насиб боша, бо мо бошед, мерем билетхарӣ, насиб боша. Хоб, ина, бародарони гиромӣ, дидем, ки Исуса ҳама қиматай. Ай город Ош харидем 13 947 рубл барои дуюми, яъне ки барои пага, барои 2 феврал. Иншоалло, оз мерем, духтур мегзарем барои коронавирус, бо ушда 2003, 2500 ё 2700, 800 оз даспоридем. Насиб боша, бо уша плюс мекунем общий расходоша ба Тоҷикистон рафтан, дар ҷои дар ҷову макон расидан. Иншоалло, бароятон ҳамаша якта ба якта пешкаш мекунем, иншоалло, агар соғ саломат бирем, бирасем. Хуб, ина билета харидем, насиб боша, 13 947 рубл барои паго, 2 феврал. Ҳозир кофтесем барои коронавирус гузаштан. Чӣ ном дора? Ҳей, навҷа гӯшак штофтеса. Ҳозир ҷа мерем, насиб боша, мегзарем, бо иқасумаки дигамон аюҷа меканан. Хай, то Тоҷикистон рафта расидана, иншоалло, ки кисамон шикоф мешавад. Дальше мерем. Хоб, хай, короче, ина, бародарон гиромӣ, омадем духтар, ина ҳамиҷа духтар гузаштасан, ина ҳамиҷа коду под исусӣ мекунан. Короче, корш карен қин зур омад. Рости гап, даромадам, 2750 рубл ма гирифтам. Бо иҷа бачаҳои тоҷикан ҳастанд, бо камкам ҳам программа дар ёрдам метаҳанд, бо 300 суми дига, 250 суми дига онҳо мегиранд, типа ки посредник бори мегиранд. Бародарони гиромӣ, зами номрои картатонам шод мепартоед, чӣ хелиш мекунед, ҳамаҷа худш ҳастай, номер ҳасабтона менависед, адресо, куҷо дар зиндагӣ мекунед, чӣ хели, номери паспорт, номрои телефон, электрон почта, ҳамаша менависед, равон мекунед. Сразу 2750 месупорем, бародарони гиромӣ. Баъд ина намиҷа хеле нишон метам, ина иҷа мерем, инҷа месупорам скриншот, амо номротона месупорем. Баъд ина иҷа деволак ина пас шунда, ай пас ё деволак айҷа мерем. Короче, як пилтачува кардам, даҳана да пур мекунад, товиқ бини да пур мекунад, товиқ гӯшта меяд, ай чишмо тов мебурад, бародарони гиромӣ. Ва бояд таига дига гӯшкова гиря, дар даҳанат пур мекунад, то ҳалқа дилат мешура. Аямун 2750 рубл мегирад. Инам хеле бо ждать кесем, ки оли 2 соат пас чӣ мешавад, баъд отвеча мо бигирем, баъд бирем. Короче, баъд пага, 2 феврал, биёем, парвоз кунем, иншоалло, ки бо дальше продолжать мекунем. Общий чанд расход мешавад, мо дар рӯи экран бо менависем. Бародарони гиромӣ, бо мо бошед. Получать кардем вая тестай чиай, бо видео мекунем. Хоб, бо мо бошед. Ҳама мия ҳамиҷа, короче, программашон, телефонашон мебурар, ҳама ҳамиҷа қатор месонад. Иҷа бо посредникҳо ҳам будаст барои сумкоркунӣ чон команда, команда, командаи чи, КамАЗ, дальнобойщик, чиам. Ҳама меам рост телефонашам мебурад, телефон мегӯ, как будто ягон интернет бозӣ дорад. Плат через интернет платить мекунанд. Ин ҳаминҷо бародарони гиромӣ, худо ҳамата ба хонаотона ва пеши наздикотона бирасона, омин. Бобина бародарони гиромӣ, мо ин хел газета гирифтем. Еси барои чи амо COVID-19 2750 рубл ки дода будем барои ҳамаи бародарони гиромӣ. Хоб, мо имрӯз 1 феврала, 1 феврал оз хона мерем, агар насиб боша Варшава палё дорем, иншоалло худо хоста боша. Агар ой видео барои шумо маъқул шуда боша, агар бо дар комментария бинависед чизи шумо фаромӯш карда бошам, ҳатман барои пагара пага дар комментария фикр ақидаотонро бинависед, пага насиб боша чизе ки шумо хоҳиш мекунед, пага барои шумо мепурсам ва аниқш мекунем ки чӣ хел рафтанаш осона, чӣ хел кандаш. Масалан, кунҷковш бисёр айда биковен, кунҷковӣ кунен, бифаҳме ки масалан нархи куҷо чанд сумай, чӣ хели кан рафтан, ҳамаш короче бифаҳмен. Ма якта ба якта ба шумо иншолло ки пурспос мекунем, исуса мефаҳмам барои шумо, ба самъи шумо ҳама шумо мерасонам бародарони гиромӣ. Хоб, имрӯз мерем, видеода лайк менед то дигарро бибинанд ва паноҳи ҳаматон ба худо. Салом алейкум тамошобинони азиз, боз як бор дига имрӯз бо шумо ҳастам Ноҳид. Мисли ҳамеша шумо дар канали Лайк ТЖК қарор доред ва дина мо як видео карда будем ки тарзи рафтан ба Қирғизистон, яъне ки шаҳри Оша аз Дамадеев билет гирифта будем. Давоми видеора имрӯз давом медиҳем бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Хоб, имрӯз пас пеша присумка ки имрӯз дига мерем медураем ози короче. Давоми видеора мо ай имрӯз боз шурӯъ мекунем, насиб боша то ҷойро ки мерем мерасем, то ҷойро ки медонем мебинем ба чашми худмон чанд қад сум расход мекунем. Ахири видеода насиб боша, худо хоста бошад, ҳамаша дар рӯи экран ҷамъбаст мекунем то рапули най такси пакси ай метро ба иҷро омадану чанд бор рафтем чӣ хеле кем ҳама амира насиб боша барои духтуру билети тавташ рапули ай Қирғизистон ба границаи то Ӯзбекистон, ай Ӯзбекистон ба Тоҷикистон ай тавта, короче ҳамаша ҳисоб мекунем, баъд пешкашшо мекунем. Короче оз иҷа медураем, дальше бо мо бошед иншоалло ки оста оста нишон медиҳем. Рафтем. Ина бародарон омадем, иҷа расидем Ош. Вай сумкоро меспорем, насиб боша мерем ауҷа мегзарем, короче таможни таможни шад мегзарем, насиб боша бо видео мекунем. Бо бачаҳои тоҷик ҳам дастанд, бачаҳои тоҷик бо иҷа бисёр дастанд. Вай сумкоро биспорем, бо чӣ мешавад чӣ намешавад, бо як экран телефона дарун медавонад, короче бо гап мезанад, бо чӣ шид, короче. Короче бачаҳои тоҷик иҷа бисёр ҳастанд, мераванд через Ош, ҳам рафтеса, короче. Ай вроде фикр мекунам қабадам нест, барои ки одамо бисёр рафтанд ай Тоҷикистон. Хоб, короче дальше мерем. Хоб, бародарони азиз, ина мо чира гузаштем, таможня гузаштем, ҳама чира супоридем, зала ожидание даем, иншолло ки соати 23:50 ожидать дорем. Короче полёта иншолло ки худованд дарахт мехоҳад дуогӯ бошем, худо нигаҳбон бошад. Иҷа бо бачаҳои тоҷик бисёр аст, чӣ хеле ки мебинед пасуда шиштагиа бачаҳоаш тоҷик қирғизода қариб ки тоҷико бисёра. Яшайка тоҷика иҷа мерем, короче иҷа ҳар кас билета ҳар хел гирифтага. Масалан ман 13947 гирифтам. Шумо ака билета чанд гирифтед? 15 дина гирифтага, не якам 15,000 гирифтага. Барои возврат чӣ гуфтам? Барои агар случайно возврат шавад штраф намекунанд, ягон сумка намекунанд. Барои моро гуфта буданд ки агар вай кунем, верно бигардонем агар билета бо 6000 ҳисоби компаниятона минус мекунанд, бо 4000 дигар барои чӣ чизи дигар минус мекунанд. Общин ягон сумтон намемонада. Ва барои чӣ фаҳмидем? Савол додан дар комментариҳо, ки бифаҳмем барои чанд кило бор мебаранд. Чанд кило гуфтан шуморо? 23 моро ҳам фирифтанд. 23 23 кило багажа, рӯшноиш 5 килои бародарони гиромӣ. Хайр, тоҷико бисёран, охина аям қирғизода ба фикрам аҷа тоҷико бисёран. Ҳам самолёт Уральский авиалиния ҳамаш ҳам тоҷико мераванд. Я нишон бутон, яҷа нишон задем. Ина ма тоҷик ягон қирғиз нест дар ростига, ё ки ӯ бад меян. Официально мо сай абу Уральский авиалиния аэропорти Оша, короче, пол ҳам тоҷико зайнет карда мерем иншоаллоҳ. Бо давомша нишон метем, ки чӣ хелай, чӣ хел нестай, расходош чанд ха мешава, ҳамаша иншоаллоҳ, ки якта ба якта ба сами ҳамаи шумо мерасонем. Хай, бо мо бошед. Ин ҳамон омадаистанд тоҷико, ҳама ҷа тоҷико. Дуюм мо ахирон дар минус чанда, инҷа минус як. Короче, зал аждани даем. Дуюм, сеюм ҷода бо хай тоҷико бисёрам, бисёрам омада рафтесанд. Короче, общем, тоҷико бисёр рафтесанд. Оз аниқша мерем, тоҷа рафтем, расидем. Бо дальше продолжать мекунем. Чӣ гапай дар уҷа? Бо савол додан дар комментария, ки ростай, ки дар Қирғизистон мера, баъд уҷа ғамат мета пограничникои чия балои батара. Хай, рафтем, дидем иншоаллоҳ, ки бо ҷанг даъво шид. Хай, бисёр ҳама каса мегрезим. Биё, акна айҷо давши. Хоб, иншоаллоҳ, бо мо бошед. Бо дальше продолжать мекунем. Бо самолёт даштем, бо як борига мебинем, ки дар линия Ошта бо чӣ хел авқотош, чӣ хелай, масалан, тозагиш, ислосиш чӣ хелай, қади Сомон Айр ё Тоҷик Айр меброя, не линое ки Тоҷикистон мера, қади ҳу меброя ё не. Короче, дальше, короче. Ина бачо, дар автобус шиштем, нигоҳ кун, қариб ҳама тоҷика. Чӣ хел мебинам, почти ҳамаш ҳаминҷа тоҷика, бародарони азиз. Значит, ягон роҳи ҳалли соз доштае, ки ҳама тоҷико рафтесанд. Ҳозир бихамем, бо як камера давом медиҳем. Короче, шиштем, оз дуруст самолётро нишон медиҳам. Ҳамаш тоҷика қариб. Как-то неудобнее, не ки барои шумо кӯшиш кунем, ки нишонтон кунем. Хайр, бигем, ҳам ними самолёт зиёдташ вай тоҷикои, бародарони гиромӣ. Хуб, чӣ хеле ки дидем, бародарони гиромӣ, бо хай бо мо бошед, продолжать мекунем видеора. Хамбиданша бо иншоаллоҳ. Неудобно даиҷа камера кана, бародарони гиромӣ. Бо продолжать мекунем иншоаллоҳ. Дальше мерем. Бародарони азиз, авқотмон метан, шакарай, чойай, хаиш кипяток метан, я салфетка, хая қошуқча. Баъди даруни чӣ дора, хай худто мефаҳмем. Ҳамин қавқот мета, типа ранги ҳарвақта мера мезанем, насиб боша. Хай, маҷбурем, гишнаштем, агане амира намехӯрем. Ай колбасаш ранг гӯшти хуб метова, мега ки ай курица, ай намедонам. Ира бера кан дар кор гишнаем, на ину накоша хӯрдан дар кор. Хай, короче, авқотамон амия, бародарон гиромӣ, рейс монда, авқотмон ами чизара додан. Айра бера мекунем, нунакоша мехӯрем, шакарчоя мезанем, штаби шикамбомон иш нагира, тақара пақара, чиқара мақара, тақара мақара накуна. Короче, Короче, рафтем бо дальше, бо чӣ нишон медиҳем, оле интизор бошем. Ина бародарони азиз, соати 7:30 ба вақти Қирғизистон расидем. Ина мардум ҳама хамбед, мардум халқи Тоҷикистон ҳамаш хамидан. Насиб бошад, оста оста мерем. Ягон кучатак дига дар пушти платформа мезанам, бо дальше мерем, насиб бошад. Бародарони азиз, агайму аэропорт биромадем, бовар ки таксиё дар гӯшот сувор мешаванд. 1300 ба як ҳоло изор 1,5 ҳазорӣ мегӯянд. 1300 короче, туғри кем ба як ҳоло изор нами мошин қад бояд бирем кина. 2283 нами мошин қад то границаи Исфарара 1300 рубл мегира, бародарони гиромӣ. 1300 рубл каждый человек 1300 мегирад. Кашталат мегирад, сумката намета, маҷбур суворот мекунад, бародарони гиромӣ. Инам хеле бо дальше мерем, продолжать мекунем видеора. Онша мебинем ки чӣ гап, чӣ хабар бо. Хоб сувор мешем данами. Чӣ дора? Давайте. Қирғизистон рафтесем оле. Ҳоло такси ба такси гирифта, айш байш, айш байш, ахир рада биромадем. Соат 9 шид, рада бародарон хоҳарам. Қирғизистон ай Тоҷикистон бо даже бадтар будай рави. Город Ош мебуда, бародарон. Типа ки дар ҳамҷа ягон кас зиндагӣ намекунад. Ай одамда мошин бисёр. Не фақат ҳамин занаки рарвака мебинед ҳамҷа, ҳеҷ ки нест. Дорожникро мебинед, худо нигоҳ кунед, ягон одам намеғалта дар кадр. Дар шаҳри калон ягон одам зиндагӣ намекунад, лекин раҳо парри мошина, ягон одам пайдо нест. Ҳеҷ ка нест дар ин шаҳр, ҳеҷ ки нест. Чи хеле ҷое нафаҳмидам вообще. Мегӯям ҷо вообще одам зиндагӣ намекунад. Бародарони азиз, мегӯянд ки кӯҳҳо пури барфа. Не барфа, не ҳичи. Ягон кӯҳда барф нест. Ози Қирғизистон рафтесем, границаи Тоҷикистон рафтесем, Исфара. То границаи такси мебара 1300 сом, короче, ина. Кӯҳҳо ягон чи надоранд, не барфа, не яха, не хунука, не ҳичи. Баъзе ҷош дора ки автобус намераса, кам кам соз намераса, хеле кам кам шакаю барфа чилам хеле ҳаст. Барфа ба фикрам. Ма ҳам ҷое ки автобус намерасаш, барфо об нашидаан созан. Баъзе ҷо мондагиам сафеде ки мебинед. Инам қишлоқҳои ҳамиҷо, масалан, хеле қишлоқҳошон, қишлоқҳои Қирғизистон хеле. Ин қишлоқҳои Қирғизистон дидем, бародарони азиз, намедонам дар инҷа об ҳаст, одам зиндагӣ мекунад, ягон одам натофтест аст. Шаҳраш ягон одам натофта, қишлоқшон сӯиста. Хуб, дальше бирем. Чӣ чиз интереси дорад барои шумо нишон медиҳам. Ина бародарон гиромӣ, ай соати 9 баромадем, бигем ай соати 7 хам бида будем дар аэропорти Ош. Исусукин соат 9 шид. Короче, ҳамҷа рости гап таксиҳо ис мекашанд, ус мекашанд, маҷбур договор кем 1,5 ҳазорӣ меган то лави ҳами границаи чира Тоҷикистона, ҳами Исфарара, бародарон гиромӣ, 1,5 ҳазор меган. Мо 1300 омадем, ҳар як одам 1300, як шаш нафар шидем, омадем нами лави чи дави мондана. Бачаҳоро дидесен, ҳамаи нами тоҷикистони, ами ними самолёт зиёдаш тоҷикистони будан, бародари гиромӣ. Нами чӣ мошини аста, ҳамаи ами граница омаге. Хуб, ай соати 9 бигем ам ракикем то исфсикем, соат худашам 9 шида буд. Омадем дар соати 1:30, ба фикрам, 1:30 расидем. Ами атсила чор чор панҷ, 4.5, 5 соат, короче, мекашад то границаи ами Исфарара, бародарони гиромӣ. Боз мо наиҷа одаморо дидесем, инам одам ҳама ними самолёт зиёдаш тоҷико будам, бародарони гиромӣ. Боз бо дальше мерем, бод мебинем, ки чанд сум расход мешавад, бародарони гиромӣ. Хоб, ҳаминҷа, бародарони азиз, як 2 соат қариб толпа истодем, уста уста ӯй мекунад. Рости гап, ҳамин чи қирғизим, бародарон, на гузаштем, ҷонмон халос шуда. Анаки бо Тоҷикистон шуда мерем, уҷа бо толпа истоиста, бо ждать як 2 соат дига, уҷа баъд Исфарада медроем, бародарони гиромӣ. Короче, одам бисёр, тоҷико бисёран, толпайнам хеле ждать, ждать, ждать айда. Занакон ҳастан, занакон бисёран, бародарон. Ина қирғиза гузаштем, анака пиёда пиёда шукум сумкону дадасмона пиёда пиёда ҳей уҷа мерем. Боз чи таможня, таможня. Пеша камазы бу ҳам таможни Тоҷикистон. Барои Тоҷикистон. Тамом, бародар. Иҷада ма будаги. Ҳама каса сумконо бигирем. Камаз овардан. Хел рафтесим, бо мерем, бо ку ҷашда чӣ гапай. Короче, толпаи уҷара гузаштем, уҷа толпаи да гузашта Тоҷикистонда, короче, гузаштанда бо иҷа як маршрут одами дигаре. Короче, ҳамин қадари ҳастай, ҳамин қадарш да қирғиз хеле поста истодаган, на и қадаригаш нимаш бо даиҷа ой бо даиҷа 1.5, 2 соат дигар ждать мекунем, ки кай ҷанги даъво қад мегзарем, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Хеле занакон ҳастан, занаконро пештар ҳамаро ҷавоб додистан, ки бирин хешма дидесен. Ин қодама бо қафо даҳ ҳамаш. Бародаро, Исфара да бромем, таксида шиштесем. Исфара ба Душанбера бо 1200 рубли дигада мебарамо. Договор кем 1200, 1300 гирифтесан, ҳар хел гирифтесан бачаҳо таксиҳо. 1200 сумда сувор шудем, я экипаж насиб боша, мерем ба Душанбера. Ина гуфтанд, ки кӯҳои Тоҷикистон барф дора. Ина не барфай, не ҳеҷ, ина боғо иҷо хеле обода. Рости гап, рав руш порядкаш, хонаву дарш, ҳама боғу моғу роғуш, ҳама ҷош фасона. Короче, короче, Айсфара ба Душанбера бо мегӯянд, такси мегӯяд, ки ай соат где-то як 5, 6 ё 7 соатда мерем да. Общин ам як суткаи ровно дар ами чӣ мегзара, дар раҳ мегзара, бародарони гиромӣ. Мо Душанбеда мерасем, баъд чанд қа расходе мешавад, дар чӣ мекунем, дар рӯи экран менависем, ки чанд қа общий мо расход кардем. Баъд метавонем, ки шумо биёен дар граница. Ҳамин қаш бардакае, ки ҳами толпа ҷамъ мешавад, ҷамъ мешавад, баъд ҳуй наметан, дита сета, дита сета, ай чихтисира безор месте. Мо чӣ хеле ки дар видео нишон дода будем, толпуна хеле толпа мешавад. Хай, тоҷик маъно чӣ хеле бояд толпа кана, фақат хеле толпа толпа. Камтар амо дар аэропорт биромадем, таксиош камтар хайғам дода будам, бародарон гиромӣ. Иш мекашад, исе иш мекашад, бо да сар тазурӣ мекунам, мегӯям намерам, бо ба сар тазурӣ мекунам, паҳто мегӯям бикаши билесониш як чапало се круг кинои ҳиндист кори дар ҳаво то бухӯра ба дазме мезанам. Ина бачаи футболист як футбол рафт сая, футбол сар шуда, айни футбол будай бо. Не барфай, не ҳичи, хак мерим перевало да ҷода барф ҳаст, кӯҳи баланд баланд ҳаст барф. Ина иҷода қоқа ҳичи нест, не барфай, не шамолай, не ҳичи. Ина афтоб гарм, мардум ай қафои кору бору адири шидагиян. Ай бо мо бошед бардорони гиромӣ, кадоме дар канали обуна шидагӣ набошад, ҳатман обуна шавед ва видеоҳои ояндаи моро интизор бошед. Иншоалло ки умедворам видеои мо барои шумо маъқул мешавад. Ахири видеода насиб бошад Душанбеда расидем, соғ саломат берем. Агар расидем, чанд хана расходи кардем дар рӯи экран насиб бошад нишонтон медиҳем. Хоб, паноҳтон ба Худо. Хоб, ина тамошобинони азиз, дар Душанбе расидем. Уже соат қариб 11 шуд бардорони гиромӣ. Аз соати 12 шаб дуюм числа шиштем дар самолёт, Ош парвоз кардем, то Ош омадем, аэропорти Ош то границ, то сарҳади Тоҷикистон 1300 рубл да омадем, бо ай сарҳади Тоҷикистона гузаштем, айуҷа то Душанбера 1200 рубл да омем бародарони гиромӣ. Общий ҳамаша ҳисоб кардем бародарони гиромӣ, то ҳамиҷара, то ҳами Душанбе расидан монад общий 19647 рубл, яъне ки бо як порс оши дига мезанем, худаш ҳам 20000 рубли ров намешавад бародарони гиромӣ. Кадоме ки хоҳишманд боша агар, ина марҳамат. Чӣ хеле ки шумо дар рӯи экран дидед, дар видео дидед, ҳама тоҷико, ҳам самолёт қариб 80-90 фоизаш ҳама тоҷико буданд бародарони гиромӣ. Ҳама талпа тарафи Тоҷикистон, ҳама хеле гирм гирм талпа зада канда, ҳами қини қиниш ҳамеша ҳамия ки ҳами рада бисёр сар, ҳами саҳар самолёт хам бид, афтоб баромад, ай город Ош то ина нами ними шаб то не соати ним такам 12 ё 11 дар нами Душанбе ина нав расидем, нака раҳакӣ мекунем тарафҳои хонамон бародарон гиромӣ. Общий ҳами грубо бигем 20000 рубл расход шуд. Хоб, бо мо бошем бародарони гиромӣ то видеоҳои оянда. Моро дастгирӣ кунем, лайка фаромӯш накунем, поделиться ра фаромӯш накунем ба дӯстонатон ва Худо ҳамаи шумо муҳоҷиронро ба мурод мақсадатон расонад ва ба ватан бар бигардонад. Ина ватана тамошо кунем, шаҳри дар Душанбе. Хоб, Душанбе ҳамин хелайда. Паноҳи ҳаматон ба Худо бародарони гиромӣ. Худо худтона эҳтиёт кунед. Худо нигаҳбонтон.